салому алейкум ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. бародарои Срочно Мотоблоки Фуруши Арзон нав пачка овардаги ҳамаи чизош ҳастанд. Ин ҳам рӯи экран навистагиан ами чизо ҳамаш қатишай ягон кор кард. Ин нест так бародаро ҷифкнак хай дига чизош ҳамин рӯи экран навистаги фреза ва плок пресеб тлишкаш ҳамаи чизош ҳастанд. нархиш 25000 сомония. Срочно Фурухта Мешавад. марҳамат касони харидори рақамҳо дар рӯи экран занг занед. бештар маълумотро соҳибаш дастрас кунед.